ганҷинаи бахтиёр донишҷӯи донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи давлатии тиҷоратии тоҷикистон буда дар озмуни донишгоҳи таҳаммулпазирӣ ба коррупсия ва муқовимат ба он ширкат варзед. ӯ дар мавзӯи мо тарафдори кишвари рушдёбанда бедуни коррупсия маъруза намуда гуфт ки коррупсия яке аз масъалаҳои духи рӯзи тамоми мамлакатҳои ҷаҳонии муосир аз он ҷумла тоҷикистон маҳсуб меёбад. аз рӯзи аввали соҳиби истиқлолии ҷумҳурии тоҷикистон ҳамаи мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ барои паст намудани чунин падидаи номатлуб ва мубориза бо коррупсия мубориза мебаранд ва нисбати ин масъала диққати махсуси худро доданд. дар ин баромад асосан мубориза бар зидди коррупсия бошад ки ман барои он инро интихоб намудам ки дар коррупсия ин яке аз мушкилоти замони муосир ба ҳисоб рафта асосан таъсири худро бештар ба ривоҷу равнақёбии давлат таъсири манфӣ мерасонад ва мақсади гирифтани ин барнома дар он аст ки бояд ки дар ҷумҳурии тоҷикистон коррупсия таъсири манфии худро нарасонад ва бояд ки роҳи ин кирдори ношаям гирифта шавад. ҳамчунин дар дарси кушоди тарбиявӣ Шаҳзод Ҳамзаев дар мавзӯи мо ҷонибдори ҷомеаи бидуни коррупсия ҳастем ва Шоҳона Саёдзода дар мавзӯи мубориза бар зидди коррупсия кори дастаҷамъист ба аҳли нишаст маъруза ироа намуданд. бояд гуфт ки озмуни таҳаммулпазирӣ ба коррупсия ва муқовимат бар он дар се номинатсия мақолаи беҳтарин, шиори беҳтарин ва ролики беҳтарин гузаронида шуда ғолибон ба даври донишгоҳӣ роҳ ёфтанд. ҷои аввал дар бахши мақолаи беҳтарин ганҷинаи бахтиёр соҳиб гардед, ҷои дуюм насиби Шоҳона Саёдзода ва ҷои саввум насиби Абдуҳамид Ҳошимов гардед. ҳамчунин ғолибони номинатсияи газетаи Деворӣ ва ролики беҳтарин эълон ва ба тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдоне гардиданд. дар ин озмун стен газетаҳо, намоиши филмҳои ки тарбиявӣ ҳастанд омода гашта. мақсади таҳияи ин дарси кушоди тарбиявӣ пешгирӣ аз омилҳои коррупсионӣ мебошад. дар дарси кушоди тарбиявӣ кафедраи молия ва қарзи донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон намояндагон аз тамоми кафедраҳои донишгоҳи мазкур ширкат доштанд. коррупсия яке аз масъалаҳои мушкили замони муосир ба ҳисоб рафта он садди роҳи рушди инкишофи давлатҳо мегардад. бинобар ин ҷомеаи ҷаҳонӣ ро зарур омад ки алайҳи ин зуҳуроти номатлуб чораҳои мушаххаси қонунӣ андешанд. гузориши Сейдмухтори Сейданвар, Парвина Исоева ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.